салом ҳамроҳони канали ТВ Симо. Инак боз бо як видеои ҷолиб банда Мюниса Атамуллоева дар хидмати шумо ҳастам. ин лаҳза ман дар ин видео доир ба бемории ангина ва оқибатҳои он ба шумо маълумот пешниҳод менамоям. умедворам аз ин сабт надонистаҳои худро дониста бошед. қабл аз шурӯъ намудан аз шумо хоҳиш менамоям ба канали мо обуна шавед ва агар видеои мо ба шумо писанд омад, барои дастгирии мо зери он лайк гузошта назари худро дар коммент яъне зернависи видео бинависед. фиристодани видеоро ба дигарон фаромӯш накарда пахши зангӯлачаро низ дар хотир дошта бошед. инак рафтем. ангина одамро мекушад. мувофиқи маълумотҳои созмони ҷаҳонии тандурустӣ, инфексияҳои роҳи нафас ки аз вируси зуком яъне грипп ба вуҷуд меоянд, дар қатори сеюм бемории бештар сабаби марги одамон мешуда ҷой гирифтаанд. зукоми дуруст табобат нашуда ба бемориҳои гӯш, гулӯ ва бинӣ оварда мерасонад. мутаассифона кам касон ба ин беморӣ эътибор дода ба духтури лор яъне отоларинголог муроҷиат мекунанд. беитиноӣ дар ин гуна ҳолатҳо оқибати ногувор дорад. ангина чӣ гуна пайдо мешавад? бодомакҳо дар гулӯ аз ду тарафи забонча ва коми нарм ҷой гирифтанд ва ҳангоми ба ин каселӣ гирифтор шудан варам мекунанд. ангинаро микробҳои гуногун, асосан стрептококкҳо ба вуҷуд меоранд. шароити номусоид, масалан хунукӣ ё ногаҳон тағйир ёфтани ҳарорати муҳит микробҳоро фаъол мегардонад ва муҷиби хуруҷ намудани беморӣ мешавад. баъзе одамон яхмоз хӯранд, пояшонро тар ё обозӣ кунанд, дарҳол ба ангина гирифтор мешаванд. дуду чанг, мавҷудияти аденоидҳо ба пайдоиши ангина мусоидат мекунанд. газаки бинӣ, гаймарид, дандонҳои пӯсида ҳам боиси хуруҷи ин каселӣ гашта метавонад. аломатҳои беморӣ. ангина одатан ногаҳон сар мешавад. гулӯ танг ва хушк шуда месӯзад. ҳангоми фурӯ бурдани луқма дард мекунад. одам бемадор мешавад. сарвазнин ва таб пайдо мешавад. бодомакҳо сурх шуда дар пардаи лобияшон доначаҳои римнок яъне зардобдор ба вуҷуд меоянд. ангина ҳамагӣ 7-8 рӯз давом мекунад. агар бемор сари вақт ба духтур муроҷиат намуда табобати лозимаро бигирад. ба табиб муроҷиат кунед. ангинаи табобат нашуда метавонад боиси ревматизм, бемориҳои дилу гурдаҳо гардад. ба духтур дер муроҷиат кардан ё бо худ табобаткунӣ машғул шудан сабаби он мегардад ки ангина оқибатҳои аз ин ҳам нохуштар ба бор меорад. ангина сабабгори марг мешавад. римхонаи атрофи бодомак яъне дунбали назди бодомак аломати анҷоми бади ангина аст. одатан он баъди 2-3 рӯзи нест шудани аломатҳои ангина пайдо шуда таби бемор якбора баланд яъне то 39-40 градус мегардад. гулӯ сахт дард мекунад ва бемор обу хӯрок хӯрда наметавонад. дар натиҷаи газаки гиреҳҳои лимфавӣ гардан варам мекунаду римхонаи назди бодомак васеъ, гулӯ танг мешавад ва нафаскашӣ қатъ мегардад. ангинаро бо дороҳӣ аз ҷониби духтур тавсия шуда табобат бояд кард. худсарона дору хӯрдану сӯзандору гузаронидан мумкин нест. ангина бемории сироятист. барангезандаҳои ангина гурӯҳи микробҳои фасодзо аз ҷумла стрептококкҳо ва стафилококкҳоянд. ин микробҳо тавассути ғизо, қатраҳои обидаҳони бемор, зарфи нимшуста ва маҳсулоти аз стафилококк сироятшуда ба ҷисми инсон ворид мегарданд. ҳангоми авҷ гирифтани ангина чой бо лимӯ, компотҳои гарм, набис яъне оби ғӯлингу мавис кӯмак мерасонад. гарм ва зуд нӯшидани нӯшокиҳо боиси аз ҷисм берун рафтани заҳрҳо мегардад. ғизоҳои ширӣ ва сабзавотӣ аз витаминҳои С ва Б бойро бештар бояд истеъмол кард. аз ғизоҳои тез, ҷӯш ва хунук худдорӣ намудан лозим аст.
ин буд маълумоте барои саломатии шумо. то видеоҳои дигар шоду пирӯз бошед.